ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. имрӯз яке аз симоҳои барҷастатарин дар замони худ дар инкишофи илму фарҳанг ки хизмати бузург кардааст, ин шахс бо номи Низомулмулк машҳур аст. Масалан, яке аз дастовардҳои ӯ тартиб додани тақвими нав. ӯ бо шоир, риёзидон ва астрономи барҷастаи форси тоҷик Умари Хайём алоқаи дӯстӣ дошта, ба олим ёрии моддию маънавӣ мерасонад. дар натиҷа ҳамкории онҳо соли 1079 тақвими нав тартиб дода шуд. ин тақвимро дар Аврупо аз тарафи папа Григорий соли 1582 қабул гардид. яъне 503 сол пештар бузургони мо ин тақвимро пешкаш карда буданд, аммо баъдтар аз тарафи папа Григорий соли 1582 қабул карданд давлатҳои Италия, Франсия, Испания ва дигар давлатҳо. дар таърихи маданияти халқҳои форсу тоҷик Низомулмулкро на ҳамчун вазир, балки ҳамчун муаллифи сиёсатнома мешиносанд. ӯ ин асарро дар охирҳои умраш навишта ба анҷом расонд. асар аз 51 боб иборат буда, доир ба масъалаҳои гуногуни давлатдорӣ, қоидаи усули роҳбарии маслиҳатҳои муфид медиҳад, ки имрӯз ҳам бисёр фикрҳои Низомулмулк қимати арзиши худро гум накардаанд. Низомулмулк ба воситаи ҳикоятҳои пандомез тарзу усули корбарии роҳбаронии давлатро нишон дода, аз онҳо талаб мекунад, ки бояд роҳи адолат, некандешӣ, накӯкориро нисбат ба халқ пеш гиранд. номи пурраи Низомулмулк Абу Али Ҳасан ибни Али ибни Исҳоқи Тӯсӣ соли 1017 дар деҳаи Радакони вилояти Тӯс ба дунё омадааст. таҳсили ибтидояшро дар Тӯс гузаронида хатту савод пайдо мекунад ва дар ҳамон ҷо дар назди донишмандони бузург илмҳои гуногуни замонаашро ба хубӣ аз худ менамояд. Абу Али махсусан дар донистани илмҳои калом, таърих, ҷуғрофия мумтоз мешавад. дониш ва ақлу заковоти баландаш имконият доданд, ки ӯро бо корҳои роҳбарии давлатӣ ҷалб намояд. бо ташаббус ва роҳбарии ӯ дар шаҳрҳои гуногуни мамлакат мадрасаҳо сохта, донишмандони бузург ба мадрасаҳо ҷалб карда шуданд. дар дарбор Низомулмулк мақому мартабаи зиёд дошт. ҳасудон аз пешрафту муваффақиятҳои кори ӯ ҳасад бурда, аз пайи нест кардани Низомулмулк шуданд. ниҳоят соли 1092 Низомулмулк аз тарафи ин гурӯҳ кушта мешавад. бародарон, ин буд маълумот дар бораи яке аз бузургони тоҷик Низомулмулк. дар охир пайвандҳо мегузорем дар бораи дигар бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад. бародарон, агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва бо нашуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошед.